ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментариё нависем ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагиро ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба мо рӯй кунед. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунед, ай нархҳои мошинои мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Яким мошини фурӯшӣ аз Сайбадро Infiniti FX35 аст ки соли бароишаш 2004 соле ки судишфуреш бензини холия. Моторш 35 литра, коробкаш автомат, сайстани мошин мега бе нуа тоза, бе камоди бадон мошин хеле ки дасти як одам да гаштагия. Як сола ҳуҷҷат дорад, 4 та баллон мега нав аст, 4 диска, электропакет, кондиционер, обшим чихолои нав, мошин ҳама чӣ дорад, ҳамаш кор мекунад. Мисол соли 2004 соле ки чӣ хел дисен, ҳамаҷош камер одной краска, ягон задаги пӯшидаги умуман надорад, ҳамаҷош кор мекунад. ин мошин бадор ҳам вариантои алишикати, ҳам сумкати. кадоми сумкати мегирад, нақша 85 000 гуфтасам бо арзон мешавад, ё ки ба ягон квартира, замин, хона кати алиш мешавад, ё ки ягон гӯспандрам бошо мегам, хеле гӯспанд кати алиш мекунад, соҳибшонам хел гуфтад. вариант мисол хона, замин, квартира ва гӯспанд кати алиш ягон гӯспандои соз бошад, яъне ҳисоб карда ҳамин нархи мошин кати мисол масъад карда алиш мекунад, мега соҳибшон. ин мошин дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомеъ қарор дорад. рақамҳои расия аст, дар рақамҳои расияшон WhatsApp пайваст доранд. муомилаи хуб мекунем, кадоме ки мегӯяд сумкати мегирад, кадоме ба квартира, хона, вариантҳои худшона пешниҳод кунед, марамат занг занед. агар шумо дар охали мошинаи фурӯшӣ бошад, роҳӣ кунед, фурӯш дар мегузоред, лайкора занед, навора подписаш кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадро Mercedes-Benz C-класс ки сечка элегант светои серебристи соли бароишаш 1998 соле ки бензин газ ардаш кор мекунад. моторш 8 литра мегад, коробкаш механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 та баллон мегад, 80% мегад, баллон мегад як 2-3 моҳ пеш мегад, ай Москва варде баллонош мегад қариб ки нави пачка аст мегад, электропакет дорад, салоншам тоза, чихол, магнитофон ҳамаш кор мекунад. бадро мошин мегад нахадоса ягон камбудиша нафтиан ки бадрон ин мошина уже чанд сол аст ки дасти як одам да гаштиса. срочно мега фурӯхта мешавад бо нархи 40 000 сомонӣ. бардорин азиз, бо арзонтара мешавад. одамони кан карда наличи мехаридаги боша мега ҳамин мошина яъне бисёртар мега арзон мекунем, срочно сум дар кора. мошини дар ноҳияи Қумсанги Ҷайҳунда қарор дорад. рақамҳо мегафони Тоҷикистон ва дута ягар рақамҳои Россия аст ки ятишда мисол кор мекунад, ина 29 ва рақамҳои 28 WhatsApp ҳам пайваст доранд. одамони харидор боша мега арзон мекунем, марамат тамос гирем. сеюм мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадро Opel Astra аст ки дар кузофи караван универсални соли бароишаш 2000 соле ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. моторш мега 616, коробкаш механика, сайстани мошин мегад беҳтарин, фақат суръатҳои мошин камтар ами хира омада, яъне ки мошин мегад тоза бе камбудӣ. 2 та мегад электропакет дорад, кондиционер дорад, кор мегад, аккумулятори пачка, 4 та баллон мегад 80%, 4 диска, салоншам тоза, чихол, магнитофон ҳамаш кор мекунад. бадрон ин мошина мега соҳибшон хеле ки дасти як одам да гаштага мега бе камбудӣ, просто мега пул дар кора мефурӯшад бо нархи 40 000 сомонӣ. бо арзонтар бо муомила меша мега соҳиб ҳамаҷош кор мекунад, ҳамаш 100% мега соҳибшон. ин мошин дар тураи Душанбе қарор дорад. 40 000 сомонӣ. бадрон рақамошон кор мекунад, вавилон аст, дигар маълумотшон метавонед аз рақамошон гирен. муомилаи хуб карда метавонед, мега марамат занг занед. лайкора гузорен ва силкаи навори имро дар WhatsApp имо чиз дорен, подписаш кунед. чорум мошини фурӯшӣ аз Сайбадро Toyota Corolla аст ки соли бароишаш 2005 соле ки бензини холия. моторш мегад экономи прасо 1 литра, коробкаш автомат аст, сайстани мошин мегад нахаду бе камбудӣ. 4 та баллон мегад пачка, хадавои кадаги, мотор беҳтарин мегад, капот ҳамаҷош 100% мегад, ягонҷо сарапина надорад, мошин мегад дубайския мегад, перекидка неста. такси мегад умуман гаштаги неста мега соҳибшон. мошин мегад 100% ҳамаҷош кор мекунад, кондиционер, электропакет, баллон ҳамаш 100% ягон камбудиша нагуфтанд. нархи мошина мегад 61 000 сомонӣ гуфтасем, бо камтар дигар муомила мешавад. ин мошинам дар шаҳри Душанбе пойтахта қарор дорад. 61 000 сомонӣ. бадрон бо арзон мешавад, ҳамаҷош нав аст.
одамоне ки мегӯянд намехӯрад илтимос мегӯяд занг мошин мегӯяд алиш намешавад тоқа суми холӣ мегӯяд соҳиб шуд одамони харидор омада айпеш бина мегӯяд ягон сум муомила мекунем рақамҳои телефоншон билайна марҳамат занг занед агар шумо дар махалли мошинаи фурӯшии майда мошинаи боркаш хона замин квартира чизе ки баъдо дар махалли дошта бошед барои фурӯхтан шумо метавонед ки дар махалли сурат маълумот адрес ҳамаша нависта рӯй кунед мо дар видеои оянда фурӯшта мегузорем дастгиритонро фаромӯш накунед лайкора занед панҷум мошини фурӯшӣ ҳастад баъдро Mercedes-Benz C-класса ки C-ка Elegance объёмни соли 1998 соле ки бензин газ ҳардаш кор мекунад моторош мегӯяд 8 литра коробкаш механика саистани мошин мегӯяд тоза бе ягон камбудӣ 4 балон мегӯяд пачка 10 моҳи дига ҳуҷҷат дорад танировкаш мегӯяд 10 моҳи дига дӯстони азиз ки ягон камбудӣ надорад ҳамаҷош кор мекунад мегӯяд мисол танировка ва ҳуҷҷатош мегӯяд ҳардаш 10 моҳи дига сурох доранд 4 дискови рамашка ва 4 балони нав чихел десен ҳамаш 100% мегӯяд соҳиб шуд 4 та электропакета дорад нархи мошина мегӯяд 58 000 сомонӣ гуфтесем бо камтари дига мегӯяд арзон мекунад одамони конкретна харидор бошад мошинча хай C-ка объёмна Elegance светои сафед аст кадоми шумо агар харидор бошед ин мошин дар территорияи Душанбеда пойтахта қарор дорад рақами телефоншон нависагаса метавонед бештар маълумотша гирем агар шумо махалли мошинхар бошед дар комментар нависед ки чӣ хел мошина ба шумо дар кор аст маркаи мошина ва солша ва то чанд сома мехарем ҳамаша нависед мо ҷудо карда бари шумо видео карда пешкаш мекунем фақат шумо лайкора гузоред видеоро подлисаш кунед мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Daewoo Tico аст ки коробкаш автомат аст соли барои 1997 фардон бензин газ ҳардаш кор мекунад моторош экономни прайсҳои 0.4 литре коробкаш автомат аст мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ аст хоб баъдро ҳамин як дона сурат дошта ки ҳамира пешниҳод кардем хай кадом метавонед агар харидор бошем бо маълумотои пораша мегирем барое ки маълумотоша нанависта бисёри бад маълумот вообще ками бада коробкаш автомат нархи мошина мегӯяд 10 000 сомонӣ гуфтесам бо арзон мешавад ин мошин дар ноҳияи Исфара қарор дорад рақамҳои телефоншон тисел аст дар шаҳри Исфара 10 000 сомонӣ коробкаш автомат аст мумкин ягон камбудӣ дора надора аз худ инаша аниқ қадам мегирен марҳамат занг занед ҳафтум мошини фурӯшӣ аст баъдро Daewoo Nexia аст ки светои сафед соли барои 1995 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад моторош 6 литра коробкаш механика мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мегӯяд ҳолаташ беҳтарин мегӯяд ягон камбудӣ надорад 8 моҳи дига мегӯяд ҳуҷҷат дорад баъдро 4 дискови худаш 4 та балонаи 70% дорад электропакет магнитофон радиои краска сафед мошин мегӯяд нахадой хай камбудиша накунад барои ҳамин дигар маълумоти аниқша як бор дига бо пурсида гирем нархи мошина мегӯяд 10500 сомонӣ гуфтесем бо камтари дига муомилат не ки бисёри бад не ягон сум мегӯяд бо арзон мешавад ин мошинам дар шаҳри Душанбе пойтахт қарор дорад баъдро кадоми шумо ки мехаред марҳамат дига маълумоти пураша гирен Daewoo Nexia 95 сол аст дӯстони азиз чӣ мошине ки мехаред шумо дар комментар нависед ки чӣ хел мошина ба шумо дар кор мо ҷудо карда мепартем барои шумо фақат дар таги комментар нависед ва кадомитон агар дар канали мо обуна нашуда бошед обуна шед лайка занед яъне подписатсия кунед то охираш тамошо кунед ҳаштум мошини фурӯшӣ аст баъдро бояд тага аст Daewoo Tico аст ки сайстаниҳои созтар яъне ки светои сафед дошт соли барои 1996 аст ки бензини холия мега соҳибшон моторош 1 литри прастoi коробкаш механика сайстани мошин мегӯяд нахаду беҳтарин 4 та мегӯяд калпакои нав 4 та балонаи 70% салоншам тоза электропакет ҳамаш 100% гине ки навшод хадавой ҳуҷҷат задаги пӯстаги чизо ягон маълумото нест барои ҳамин худатон бо аниқада мегирем не ки сайстанаш мегӯяд соза нархи Tico-ро мегӯяд 13 000 сомонӣ гуфтесем бо арзонтарам мешавад инашам дар пойтахт шаҳри Душанбе қарор дорад яъне Daewoo Tico 96 сол светои сафед кадоми шумо баъдро ки мехарида бошед на рақамошо нависагааст билайна метавонед аз ҳамин ака мисол соҳиби Tico дигар маълумотро гиред марҳамат занг занед мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро ВАЗ 2106 аст ки мошинаи советский молодежни соли барои 1980 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад моторош мегӯяд 6 литра коробкаш механика сайстани мошин мегӯяд нахадой мошин мегӯяд баъдро дар махалли мисол сайстани кона не ки нахадой мегӯяд заводид мешавад мерава мия мегӯяд соҳибшон просто хай камкам меличовка камкам пӯшидагӣ дорад инаша хоҳи худатон мисол як краска карда мисол шпаклёвка мекунед камкам меличовка кор дорад не ки мошин мегӯяд соза мегӯяд мисол ҳолати кори дар просто соли мошини кона не ки
хай камтар косметический кодро мега соҳибшон. нархи мошина мега 3200 сомонӣ гуфтесем, бо ягон сомоша арзон мекунем мега, не ки бисёри бад не камтар, агар мумкин ами 200 сомоша арзон кунанд. ин мошин дар шаҳри хуҷанда қарор дорад. ҳолати мошин мега хубай, хай балонош пластои кодро камтар, чхелки худро дар наво дидестен. рақамои телефоншон тисел аста. ин мошин дар шаҳри хуҷанди бостонӣ 3200 сомонӣ бадор марамат. дигар маълумотошро гирен. чӣ мошине ки хадем дар комментар нависед, мо мошинаи гуфтаги шуморо видео када пешкаштон мекунем. мошини фурӯшӣ аз сайбадрон ваз 21015 аст, ки соли бароишаш 2005 соле ки сӯзифираш бензини холияй. моторош мега 1.5 литри коробкаш механикай. мошини бадро камтар кор дора мега, мотор кадамалкора мега соҳибшон, дига ҳамаҷош 100%. раднои краска серебриста 4 та балон мега 60%, салоншам тоза. фақат мега мотор камтар кор дора мега, ҳаминаша ба ҳам хотир мошина мега арзон када мефурӯшем. нархи мошина 9000 сомонӣ гуфтасам, бо ҳамира мега арзонтар када метиҳем, яъне ки ҳами ягон сум шутобе ки моторда шуморо зудтон раста ки мотор кунед, намедонам ки чанд қадр расход меша барои моторош. ҳами моторош мега расход дора, намедонам масла мехоҳад чӣ мехоҳад, инаша анеқ када мегирад, не ки дига ҳамаҷош 100% мега соҳибшон. ин мошин дар шаҳри ваҳдат қарор дорад. нархаш 9000 сомонӣ, рақамошон мегафон аст, бо савдо ҳам мешавад. хай маълумоти аниқ ва пурратарша метавонед аз рақамои поёмода гирен. марамат. мошини фурӯшӣ аз сайбадрон Opel Astra F ки дар кузофи хетчбек светои шоколадни соли пароишаш 1997 ки бензин газ сардаш кор мекунад. моториш 6 литри коробкаш механика, сайсари мошин мега нахадо аст, ягон камбудиша нагуфта. мошин 4 калпак 4 балони 80%, электропакет, салоншам тоза, магнитофонамаш 100% кор мекунад, ягон камбудиша нагуфтанд. 97 соли тоза мега соҳибшон, яъне састаниҳои зур. нархи мошина бадон 32000 сомонӣ гуфтаст ки арзон ҳам мешавад, не ки танҳо дар назди капоти мошин ба телефон мега умуман савдо накунем ва ба телефон мега савдо ҳам намешавад, қатитон намекунам. фақат омада мега мошина аз пеш бинем. ин мошин дар шаҳри хуҷанди бостонӣ қарор дорад. мошинҷаи берасход 32000 сомонӣ, рақамои телефоншон тисел аст. кадоми шумо ки мехаред маъқул када бошед, марамат дигар маълумотошро гиред, фақат лайкҳоро занед, навора подписа кунед, дариқ надорем. мошини фурӯшии навбатӣ аз сайбадрон Daewoo Lacetti аст, ки светои сафед соли бароишаш 2008 соле ки бензин газ сардаш кор мекунад. моториш пластик 6 литри коробкаш автомата. мошин мега дар ҳолати хуб қарор дорад. нашуд хадавои ҳуҷҷат задаги пуштаги чизо ягон маълумотош нест, барои ҳамин мегирем. кондитсионер, электропакет, 4 диска, 4 балони 50%, 60% хеле дита дора. бардон азиз, мошина расходша нагуфтанд, барои ҳамин бо як бор дига аниқ дагирем, барои ки нархи мошин арзони бадаст 23000 сомонӣ мега, не ки нашуд арзон каданша ягон чи нагуфтанд. мошин бадон маълумотош силишки бад кам аст, ки маълумотои пурраша нагуфтанд. кадомтон агар ин мошина хадемӣ бошем, бо қатишон гап зада маълумоти пурраша мегирем. нархи мошин 23000 сомонӣ. ин мошин дар шаҳри вартай, рақамои телефоншон мегафон аст. кадоми шумо мехарен маълумоти пурра ва падроб меша аз ҳамин рақамо гирифта метавонед. мошин дар ваҳдат. хоб агар шумо дар ҳамхали мошинаи фурӯшӣ бошад ки хона аз ҳамин квартира фарқ надорад, ин ҳамихел сурат маълумотро кунем, фурӯшда мегузорем. хоб ин бо 12 мошини фурӯши мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.